WhatsApp дар 2024 яке аз бизнесҳои нав ҳаст ки дар ин соҳа специалист намерасад, вале мо ҳама истифодабарандагони WhatsApp ҳастему ин программаро хуб медонем. Мо метавонем дар ин ҷо специалисти хуб шавем. биёед ду категории асосии истифодабарандагонро мегирам ки донишҷӯҳо, занҳо ва модарҳои хонашин. ба донишҷӯё чунин тавсия медиҳам ки шумо пешбарии бизнес дар WhatsApp-ро омӯзед ва инро ба бизнесменҳо пешниҳод карда бизнеси дигаронро пеш баред. ба занҳо ва модароне ки кӯдаки хурд доранд, агар шумо дар WhatsApp бизнес кушоед, баробари кӯдакатон бизнесатон ҳам калон мешавад ва шумо таҷрибаи калони бизнесӣ гирифта оянда метавонед ки ба дигар бизнесҳо низ машғул шавед. мо омӯзишашро оғоз кардем ва барои донишҷӯҳо ва занҳо ва модарони хонашин нархро хело арзон намудем ки барои имконият надорам гуфтан дигар баҳона намонад. ин видеоро ба донишҷӯҳо ва занҳо ҳатман фиристед. барои номнавис шудан ба ин курси мо